Салом дӯстони азиз, имрӯз 16 май 2020 сол мо қарор дорем молбозори Қирилик, шанбе бозор. Имрӯз барои шумо буқаҳои калони майда ва говҳои гусаладорро навор гирифта ба шумо пешкаш мекунем. Видео маъқул бошад, лайк монед, дар канал меҳмон бошед, обуна шуданро фаромӯш накунед. Курси имрӯза 1000 рубл 139 сомон баробар аст. Марҳамат, видеоро тамошо кунед, мо шумо якҷоя рафтаем. Буқаи сурх талғир 10,000 мега соҳибаш мешудагиш 9,000 сомон бозор кардааст. Мега 10,000 мешудагиш мега 9,000 сомон бозор кардааст. Талғира. Bo'lmadimi, qo'ying, bo'lmasa nima qilasiz? Bermaydimi? Tashla o'sha nuqtani endi. Mana bu yakta buqaи сурх 6,600 savdo shudasi. Qancha bo'ldi? 9,000 ga yo'q. 6,600 savdo shudasi. Egasi bor, savdo bo'lyapti 9,000. Mega bozor. Mega bozor. Tashavvuri mega bozor, bashara ko'radi. Ha, shu sayflarni ham olib qo'ying, Moskvadan ko'radi. Ukasi ko'radi. Necha deyapman deyapsiz? Ha, 7,000. 7,500 so'm. Siz necha qilasiz? 6,800 so'm bozor qilasiz. Endi bo'lmasa olmang bo'lmasa. Buni egasini ko'rib savdo qiladi. Ikkovlaringiz ham o'tingizlar. Buni olib 6,800 bozor qilasiz. 7,500 mega. Ana buqay siyoh 9,000 so'm. Olasang, men bir 15 kun sog'aman. Necha dedingiz bozorda? Yemdan qantarildi, men javob beraman. 7,200 so'm bozor qilasiz. Besh yarim qilib turibdi. Ha, 5,800. 5,800 mega 5 bozor qilasiz. 5,500 so'm bozor qilasiz. Qachay siyoh ola. Nima deysan, qo'shib qo'yinglar. Nechi bo'ldi? Ko'ring tomosha qilib. Bu mol 7,000 сомон savdo shud. Nav 6,800 kardagi bud. Ina 7,000 savdo shud. Ha? Ha, Dilshod qaniysan? Buqay kabus savdo shudasi 7,075 сомон. 7,075 сомон savdo shudasi. Гирифтааст 7,075 сомон. Шаш ҳазор ҳаштсад сом бозор кардааст. 8,000 мега. 6,800 кардааст бозор. Ана дӯстони азиз, дута якҷоя савдо шудааст. 12,220 сомон савдо шудааст. Ҳар ду. 12,220 сомон. Якҷоя. Ина буқаи дусола будааст. 6,200 сом бозор кардааст. 8,000 сомон мегӯям. Ҳамун буқа живой вес 26,5 савдо шуд. 26,5 сомон живой вес савдо шуд. Ин шаб 25 сомонӣ кардааст живой вес. 25 сомонӣ кард. Ина 9000 сомонӣ будааст. Бозор нечи қилdi? 8000 сомонӣ бозор кардааст, 9000 сомонӣ мегӯянд. Ҳар душа. 9000 сомонӣ бозор 8000 сомонӣ кардааст. Дута. Ikkalasi. Ина 7000 сомон. Бозор 5650 сомон кардааст. 5650 бозор кардааст. Ина 3000 сомон ғуноҷин 2550 бозор кардааст. Beri ne say? Say ne? 6000 сомон бозор 5500 сом кардааст. Семзой 2 литр шир дошта. Бачаш ғуноҷин. Ина 6000 сомон очабала бозор 5500 сом кардааст. Семзой буда. Ина якча 720 сомон шудааст. Барачаҳо. Ҳамаша 7 сомонӣ, 720 сомонӣ гирифтааст. 720 сомонӣ ҳамаш. 4 та 7 та будааст. Ина ғуноҷин 5500 сом мегӯяд, бозор 4300 сом кардааст. Боғоз ая? Ина панҷмоға боғоз буда 7500 сом мегӯяд, бозор 6300 сом кард. Сиёла 6300 бозор кардааст. Nechi xil oxir bozor? Ина 10000 сомон мегӯяд, бозор 5600 сом кардааст. Нечи ойлик боғоз? Ина як моҳа боғоз буда. Чорумзой мешавад. Сета зойдагӣ будааст, инаш чорум. Bozor nima qildi? Necha oxiri? 33dan 34. Ина 4000 сомон, ғуноҷини сиёҳ. Бозор 3400 сом кардааст. Бо як тағиноҷин 5500 мега, бозор 4700 сум кардааст. Инаш 4500 мега. Бозор чанд? 23? 2900 сум бозор кардааст. Ғиноҷин. Ина 5000 сомон ғиноҷин сиёҳ, бозор 3700 сомон кардааст. 5000 сомон мега, 3700 бозор кардааст. Ина 10000 сомон, бозор 6200 сомон кардааст. Бачааш ғиноҷин. Нечинчи баласы бу? Сеюмзой буда ина. Суту қанча бо? 6 литр. Ина 6 литр шир дошта. Очабала 8000 сомон мега. Бачаш мода, ҳа? Ғиноҷин ай бачаш. Нечинчи баласт тоғо бу? Не, бачасы нечинчи? Шашимзой ина. Шашимзой буда. Бозор нечи қилdi? 6000 сомон бозор кардааст. Надодааст. Шир чандта дорад? Бега саҳар 5 литри будааст. 10 литр шир дошта. Бега саҳар 5 литри будааст. Интернет мепурсӣ? Насиб. Писар ман мебира. Ина очабала бачаш ғиноҷин 6500 сум савдо шудааст. 6500, 6,5 савдо шудааст. Панҷ ҳазору пансад сум кардааст. Ярим savdo shusidaydi. Ha, savdo кардааст. Hamma yoqi bilan olingiz. Uncha odam qayerdan olasan? Kamda shundan to'g'ri olsang kerak. 8000 сомон мега, 5500 сум кардааст бозор. 5,5. Balasi bilan. Ина 2500 сум савдо шудааст. Ғиноҷин сиёла 2500. Камтар хароба ка, ки наз гирифта ка 2500 сум. Нечидан? 3,5 бозор нечи қилdi? Ha? 25. Qancha ikkalosini? 5. Ha, 2,5 ha. Ина 3500 сум мега, ҳар душа 5000 сомон кардааст. 2500 кардааст ҳар душа. Ҳар душ ғиноҷин ай. 2500 сум, як ҷоя 5000 сомон кардааст. 2500 сум ғиноҷин ай. 2200 сум бозор кардааст. Надодааст. Yarim bo'ldi. 23 bersa oling. Мешудагиш 2300 сум буда. Ина бозор 2800 сум кардааст. Ғиноҷин 2800 сум бозор кардааст. 4000 сомон мегӯянд. Ина очабала 6500 кардааст дар бозор. Savdo ki, savdo ki. نه هزار سامان بازار 6500 سوم کرده است. Neçtəsi bu? Xatırlam. 5-6 şir doşdu اینا. 6500 کرده است. 6300 бозор кардааст. 8000 сомон мегӯям. Биноҷин. Ko'rishim kerak odam. Ana якта бо буқачай будиши чанд суми? 3500 сум бозор кардааст. O'zing necha deyapsan? 4000 сомон мега 3500 бозор кардааст. Bir yaşarmı? Necha oylik? Qarib 1 sola shudasi. 3000 dedim, 27,5 ga borib qoldi. Ana 3000 somon mega 2750 сум, 50 сум бозор кардааст. 2750. Ям буқача. Буқача 4100 сум кардааст бозор. На 6000 мега 4100 сум бозор кардааст. Ина буқача 4000 сомон мега бозор necha qil dedingiz? 32. 3200 сум бозор кардааст. Bir yaşarmı? Bir yaşar mı? Як сола будааст. Бозор ko'targanda. Ина 4650 сум бозор кардааст. 5500 сум мега 4650 бозор кардааст. Қачаи сиёҳ. Necha yashar bu o'zi? 1,5 сола будааст. Bu якта буқача 5500 сум. Бозор 4700 сум кардааст. Ина 5400 сомон бозор кардааст. 6500 сум мега. 6,5 мега 5400 бозор кардааст. 5200 бозор кардааст. 6500 мега. 5200 кардааст бозор. Ина 5500 бозор 5050 сомон кардааст. 5500 мега бозор 5050 сомон кардааст. 5000 сомон мега 4280 сум кардааст. 4280 бозор кардааст. You know, girl.